дар ноҳияи дарвоз на танҳо истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ, балки чорводорӣ, паррандапарварӣ, замбури асалпарварӣ, боғдорӣ, лимӯпарварӣ, парвариши анору анҷир, истеҳсол ва коркарди маҳсулоти ширӣ ва дигар самтҳои комплекси агросаноатӣ рушд меёбанд. Ин раванд ба баланд гардидани сатҳи зиндагии аҳолӣ, таъсиси ҷойҳои нави корӣ, зиёд шудани истеҳсоли маҳсулоти ватанӣ ва таъмини амнияти озуқаворӣ мусоидат мекунад. Яке аз рӯйдодҳои муҳим дар рушди комплекси агросаноатии ноҳия 25 июни соли 2025 ба истифода додани комплекси агросаноатии фермаи чорвопарварӣ ва коргоҳи коркарди маҳсулоти ширӣ дар деҳаи умараки ҷамоати деҳоти қалъаи Хум мебошад. Ин маҷмӯа бо ташаббуси соҳибкорони ватандӯст дар заминаи ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди парки инноватсионии саноатию технологии ноҳияи дарвоз дар масоҳати 0.5 гектар бунёд гардидааст. Дар он фермаи чорвопарварӣ аз ҷумла барои парвариши бузҳои ширдеҳ, харгӯшпарварӣ ва коргоҳи коркарди маҳсулоти ширӣ фаъолият мекунад. Имрӯз дар корхона 10 нафар бо ҷойи кори доимӣ таъмин буда ба парвариши бузҳои зотии гуногун, говҳои ҳаҷман калон ва ширдеҳ машғул мебошанд. Кормандон аз шири говҳо ва бузҳо маҳсулоти зиёди ширӣ аз қабили дуғоб, қаймоқ, панир, равғани маска ва дигар маҳсулотҳоро омода намуда ба фурӯш мебароранд. Дар фермаи мо 130 сар буз мавҷуд аст, бузҳои заненӣ ва алпинӣ. Аз он ҷумла 36 саршу бузи шириянд, шир медиҳанд. Мо маҳсулоти шир ва маҳсулоти ширӣ истеҳсол мекунем. Аз он ҷумла шир, ҷурғот, панир тайёр мекунем, дуғоб, маска аз шири буз мегирем. Саршумори мо аз аввале ки ворид кардем 80 сар буд, ба 120 сар расид. Ҳар як сарбуз дар як рӯз 2.5 то 3 литр шир метиҳад. Оянда ният дорем ки ҳамин саршуморро зиёд кунем, ба 200-300 литр шир расонем аз ҳисоби зиёд кардани саршумори чорво. Аҳамияти ин маҷмӯа дар он аст ки истеҳсол ва коркарди маҳсулот дар як низоми ягона ба роҳ монда мешавад. Масалан, шир ҳамчун ашёи хоми кишоварзӣ дар дохили худи комплекс коркард шуда ба маҳсулоти тайёр табдил меёбад. Ин усул арзиши иловагӣ ба вуҷуд оварда, имконияти ба бозор баровардани маҳсулоти рақобатпазирро зиёд мекунад. Чорводорӣ яке аз соҳаҳои асосии кишоварзии ноҳияи дарвоз ба ҳисоб меравад. Шароити кӯҳистони ноҳия барои парвариши чорвои калону майда, бахусус буз ва гӯсфанд имконияти хуб фароҳам меорад.